сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор кадрҳоеро ки дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба вазифаҳои масъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон Ахмедов Асомуддин аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ озод гардида, Саодатзода Раҷаб ба ин вазифа таъин гардид. дар асоси қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муовини якум ва муовинони раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз вазифа озод гардида, кадрҳои ҷавону дорои қобилияту малакаи роҳбарӣ ба вазифаҳои муовини якум ва муовинони раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ таъин гардиданд. дар воҳидҳои сохторӣ ва ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ низ тағйироти кадрӣ сурат гирифта, сардорони раёсатҳо, қисмҳои низомӣ, гузаргоҳҳои сарҳадӣ ва ҷузъу томҳои он дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҳисоби мутахассисони дорои ду ва ё зиёда маълумоти тахассусии муассисаҳои олии мамлакат ва хориҷи кишвар таъин гардиданд. мутобиқи моддаи 9 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи милитсия, сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру навоҳии мамлакат аз вазифа озод гардида, дар баъзе аз раёсату шӯъбаҳои дастгоҳи марказии вазорати корҳои дохилӣ низ тағйироти кадрӣ сурат гирифтанд. пешвои миллат зимни суҳбат таваҷҷӯҳи асосиро ба бозомӯзӣ, такмили ихтисос, забондонӣ, таъмини волоияти қонун, ҳифзи манфиатҳои давлату миллат, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, оромию субот, мубориза алайҳи ҳама гуна қонуншиканӣ, алалхусус қочоқи маводи мухаддир ва молу маҳсулот тавассути сарҳади давлатӣ равона намуда, изҳори умедворӣ намуданд ки кадрҳои далеру ҷасур, ватандӯсту содиқ ба давлату миллат метавонанд аз уҳдаи масъулият ва вазифаҳои ба дӯш доштаашон бароянд. дар мулоқот инчунин аз як қатор камбудиҳо дар сохторҳои зикршуда ёдовар гардида, ба роҳбарони сохторҳо барои рафъи камбудиҳо дастурҳои мушаххас дода шуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ озод намудани Ахмедов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам, Ахмедов Асомуддин Ҳотамович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри душанбе 10 марти соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин намудани Саодатзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам, Саодатзода Раҷаб Маҳмадшо муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри душанбе 10 марти соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Шоҳиён. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад, Шоҳиён Рустам Мирзохоҷа бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Маҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад, Маҳмадзода Ҷамшед Бобохон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Салимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад, Салимзода Муҳаммадҷон Масеҳҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Латифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Латифзода Ҳотамшо Латиф муовини якуми раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Иброҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Иброҳимзода Эмомалӣ Набибулло муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Исозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Исозода Сулаймон Умар муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.